ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин, квартира ва як кати фурӯшӣ роё кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои имрӯза сар мешавад ай 35000 сомонӣ аст то 550000 сомона хона ҳастай. Хона, квартира ва замин ва дигар чизҳое, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамаз сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, Telegram дорад. Дӯстон азиз, 20 та WhatsApp, имо, Telegram дорад. Хона дорем, замин дорем, квартира, чизе ки барои фурӯхтан дорем, марамаз сурат маълумотша роё кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда, рекламада мегузорем. ва кадомитон ки дар ҳамин навори мо дӯстон азиз хонаи махқулотона ки наёфтем, дар комментария монависед ки аз киҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим аст, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза бошад 119 сомону 40 дирам. мо бошад навори имзара сар мекунем, мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯш. дӯстон азиз, навора то охираш тамошо кунем ва падиса ки лайкора занем. дӯстони азиз, пеш аз наворо сар кардан якта компания хубиро ба шумо тавсия метавем, ки компания якай парвиз аст, ки пресчене граница шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро Садовод гирифта ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меёранд. Забони тоҷикиро медонанд, дӯстони азиз, урусӣ ва забони урусиро медонанд. ҳар рӯз ресторан ва таҷрибаи 10-солаи корӣ доранд. мо ҳар компанияро тавсия наметавем, компанияи бовариёк ва 3-4 намуд маркаи мушкил доранд, кадомиша худтон интихоб кунем. ҳар рӯз рес доранд. таҷрибаи коришон уже чанд сола ҳастаем. компания якай парвиз, мо бо яка кор мекунем. кадомитон ки аз номи канали мо гап мезанем ба шумо бо скидка ва арзон ҳисоб мекунем, нархаш бо маслиҳат. компанияи боварӣ ҳаррӯза ресторан ва бо забони узбекиро мефаҳманд, тоҷикӣ ва урусӣ. марҳамат, ҳар рақамошон дар WhatsApp аст. кадомишон ки мисол самти Қазоқистон мегзарем, мисол сарҳад, марҳамат, дар ҳамин рақамҳо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавем ва ҳар рӯз ресторан ба шумо тавсия метавем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае, ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наздики аэропорт, кӯчаи Дилшоди Барно. дӯстон азиз, хона маркази шаҳр дар шаҳри Душанбе, наздики аэропорта, кӯчаи Дилшоди Барно. заминашон майда аст. дӯстон азиз, заминашон нанактан точно чанқа, яъне ки барои ду ҷои мошинмонӣ мегӯяд ҷо ҳаста, яъне ки рӯи ҳавлиш ай майдатар ҳастае. 4 дар хонаи дигар дорад, об, свет ҳастае. гирди хона пол ниход маҳкам. кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, канализатсияи шаҳрӣ, дӯстони азиз, ҳамаш ба дуруни мақсад ки ҳастай ва канализатсияи шаҳрӣ гузарондаги аст. дӯстони азиз, инчунин документҳои хона 100%, пеши мактаб, мағоза, дӯстони азиз, ҳама чӣ дорад. ремонтҳошам дурнош замонавие, фақат берунша яъне ремонт кардесиян, уже шукаторош кардаги аст, фақат ки рангу бориш мондаги. хона ҷои беҳтаринае ва нархша нархи арзон аст. дӯстони азиз, нархи хонаро мегӯяд 450000 сомон гуфтесиянд, боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мегӯяд мекунем. якумаш рақамҳои билайн дастӣ ахираш 56-55 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои растӣ ахираш 15-35 ишта 20 ишам кор мекунад. обшим 4 дар хонаи рӯи ҳавлиш барои ду ҷои мошинмонӣ, яъне ки ҷо дорад. хонаи ҳавлига астае, шаҳри Душанбе, наздики аэропорт, кӯчаи Дилшоди Барно. дӯстон азиз, бо хай худтон мақсад ки мегирем пеши депо Ковскида, обшим хай маълумотша мегирем. дӯстони азиз, ремонтша уже беруншам кардес, яъне ки хона дурнош ремонти тайёр аст, берунша уже ҳамихе рангу бориш мондаги. хона ҳамаш бо шароитҳои зиндагӣ, об, свет мушкил надорад, ҷош ҷои беҳтарин, ҳама чӣ маршрут, ҳама чӣ дар пеши хона ҳастае. марҳамат, дигар маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамошон гиред. 450000 астае, боз муомила дорад, нархиш бениҳоят арзон астае. метавонед ҳозир занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар кор астае, ки сумшон тайёра, кадоме ки дорад дар ҳамин рақамҳо занг занад, сумшон тайёра, мегӯем ки аз куҷо. хонаи заминӣ дар кор астае, ки бошад дар территорияи Душанбе, тарафҳои 9 километр ёки тарафҳои ховарон. дӯстони азиз, нархаш 180000 то 200000 бошад мешавад. сумшон тайёрае. кадоми шумо, кадом рафиқтон, кадом ягон хештабортон, кадом ҷуратон агар ҳамхали хонаи фурӯш дорад, дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ҳар даршон кор мекунад, ҳар даршда WhatsApp дорад. сумшон тайёра мехарам, метавонед ки суратша қатъи нарх навош дар ҳамин мисол ки акада роӣ кунем. аз Душанбе тарафҳои 9 километр ёки аз тарафҳои ховарон боша 180000 сомон то 200000 боша мешавад ва сотиқш ай 3 сотиқ зиёд бошад. яъне ки ай 3 сотиқ болотар боша бо хубае. хоб, касе ки дора ин ака срочно мехарад, сумшон тайёра, мо ҳам эълона гузоштем, кадомиш будам халӣ хонаи фурӯшӣ бошад,
як хонаашам агар ремонт дошта бошад мешавад аз бу хайхтон ҳамин рақамда муроҷиат кунед хона мехаранд сумшон тайёр астаем аз 9 километр тарафи Хуварон марват кадоме ки дора ина занг зади сумуш тайёра мехара. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки ҷамъати Чоргултепа деҳаи Шурчашма Айсентр ҳамагӣ 6 километр. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ аста ки хонаи ду ошуна аста ки якум ошунаш сменблок кардия ва дуюм ошунаш бо ғишти пухта карда дӯстони азиз. Обшим 14 хона аста обсвет ҳаста якум ошуна мақсад бо сменблок дуюм ошуна бо ғишти пухта дӯстони азиз. خب مقصد گردوانش پول میخواد محکمه درختون میوه دهنده обсвет پازیتیانی هستیم داکومنتوش 100% مکتب در پیشش دخترخانه تاکسی پیش خانه کتی میگذارم حجت خانه بنیاد صورت درست است و هم حجت خانه بنیاد هم در پایین است هم در بالا است یعنی که در دو بالا داره هم پلو پایونده обшим داره خانه ремонтоی замонави دوستان عزیز جوش جای بهت خوبه میگد و مقصد که بو پیش خانه میگه خیلی جای چراغو هم داره برای آدمایی که گومول میکنن به نیت خوب است. خب خانه دستوراش فروخته میشد با نرخ همگی نرخ ارزان 300,000 سومونی است که باز میگد همیرا معامله میکنیم سروش نمیگد سوم در کره. خب پراموی رقمو مگافونی سویبشن در رقموشون واتساپ هم دورانسون عزیز نویای رودکی جامعه چورگولتپا دههی شورچشمه از سنتر همگی 6 کیلومتر. خیلی جدا تاکسی پاکسی هم چی میگد میگذره دخترخونه مقصد که همش است مغازه پغازه масҷид амаш мактаб пеш шуда мега соҳибуш ҷош ҷои беҳтаринаи хона хайр ремонтҳои замонавӣ. ои дами хона шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед агар ягон саволои зиёдӣ боша агар шумо да фаҳмидам прамои рақамошуда занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам ва ҳуҷҷатшам 100%. хоҳиш мекунем ки лайкро занед фаромӯш кунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аста ки бо нархи арзонаи срочное ва шкатур кардагие ки камтар бо корш мондагия дига ҳамаш кардагия сонаи срочное. хона қарор дорад дар ноҳияи Дангъара ҷамъати Шаҳбур дӯстони азиз Шаҳбури кӯҳна ноҳияи Дангъара ҷамъати Шаҳбури кӯҳна дӯстони азиз 11 сотиқ замин астае ки гирдуванаш пол мехоҳад бо сменблокати маҳкамае 11 сотиқ замин 3 дар хона дорад ки як калидориш ремонт кардаги аст бо дутага хонаи баракам дорад дӯстони азиз 3 дар хона шкатур кардаги аст дӯстони азиз дар треза ва гирдаш пол мехоҳад бо сменблокати маҳкамае гирдуванашда одамо зиндагӣ доранд боз як кам аз қум пум шебенам хеле чизои лозимӣ дорад гирдуванаш пол мехоҳад одамо зиндагӣ доранд як калидори калон аста дӯстони азиз бо дутага барак. хона мегад дастсрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 110,000 сомонӣ ки боз мегад муомила мешавад. ина хонаҳои баракош на ин пара видео уже ремонт кардаги тайёре барои зиндагӣ карданатон азиз. ду дар хонаш уже тайёр аст ва ёшам уже камтар кардаги аст уже метавонед ки зиндагӣ кунед. обши қариб ки чанд дар хона 5 та 4 та намедонам хонаҳои калон ва хонаҳои баракатӣ. хоб нархшам қимат нест 110,000 аст боз мегад муомила мекунем мегад срочно сум дар кунатон азиз. якумаш рақамои вавилон дасти ахираш 61 WhatsApp дора кор мекунад. дуюмаш рақамои Россия инашам кор мекунад. инаш 3708 инашам WhatsApp дорад. хонаҳои баракош тайёр аст ва хона меҳмонхонашам уже мақсад ки қариб тайёр аст ва дутага барак аст. хоб марама дига маълумотош агар срочно. мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. дӯстон азиз кати фурӯшӣ аст ки бо нархи арзона беният срочно кати фурӯшӣ. кат нав астае ки дар рози дӯстони азиз 2 ба 3 астае ва мақсад ки тахтаи 50-каи оригинал кати кардаги аст 2 ба 3 гирдош оҳани гулои фасос даги аст ва кат мақсад часпака хеле ҳуй мешавад хеле ягон сварка кардаги нест мақсад кате ки ҷамъ мекунӣ фора мебарӣ буда дигар ҷо мақсад ки установкаш мекунӣ кат ҷамъ мешавад хеле часпака ҳуй мешавад маҳкам мешавад 2 ба 3 аст дӯстони азиз мақсад ки тахтаи 50 нархаш мегад ҳамагӣ 2600 сомона мегад срочно сум дар кор мегад ҳамин соҳибхонада сум дар кор шуда арзон буд ҳамин чун ками кам 3500-4000 сомона ма тоҷо медонам ё чун қимат аст ака сум дар кор шуда нархаш арзон муди срочно мегад сум дар кор қарор дорад дар шаҳри душанбе тарафи 9 километр мирзобек дӯстони азиз 2600 сомона аст боз муомила дорад нава яъне ки дар навор дидест ин хитон. хоб прамои рақамои нами тисели соҳибшона 24 соат кор мекунад дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд кати арзон кадоме ки мисол барои хонаш дар кор бошад на нархи арзон аст ай бозор я баробар арзон аст бо ягон сумша муомила мекунанд марама срочно занг занед.
мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар фуруқат 4-ум совхоз. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет дорад. Якта калидор баня дӯстони азиз дорад. Гирдаш полни ход маҳкам мактаб, магазин, масҷид, дар пешаш хонаҳо ремонт доранд. Гирдванаш полни ход маҳкам. ноҳияи Ёвон дар фурқат 4-ум совхоз. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 200 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. бачаҳои Ёвон бисёр хоҳиш карданд ки аз ноҳияи Ёвон хона монем барои шумо хонаи арзон дӯстони азиз. Якумаш рақамҳои Тисел ахираш 33 кор мекунад дастӣ. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 615 инаш дар WhatsApp дорад инашам кор мекунад. як рақамҳои Тоҷикистон ахираш рақамҳои Россия ҳардуш кор мекунад. сирошна хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Ёвон ҳамагӣ бо нархи 200 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мешавад. марамат занг занед. хоб дӯстон азиз кадоме ки мисол хонаи фурӯшӣ дорад, квартира дорад, замин дорад ки мехоҳад ки реклама монда марамат дар рақамҳои 885 1225 дарои кунем мо рекламада мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон сироҷна қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ. 3 дар хонаи калон, 1 калидор, 1 подвал, 1 кухни, 1 ванна дӯстони азиз дуруст аст. боз меҳмонхона отделни аловхона дӯстони азиз дорад. об свет мегӯяд пас, ду намуд мегӯяд об дорад. 2 намуд ҳамагӣ об дорад. гирди хона полни ход маҳкам дӯстони азиз ва бо ҳама чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. мақсад дар дуруни хона кондитсионер дорад, кухни, гарнитур, газ, плита, холодильник, стиральная машина, автомати аст, шифонер аст дӯстони азиз ва чолиби ангур дорад. ҳамаш қатиш якҷоя меистанд. ҳамин чизе ки мо нобар кардем қатишае. ремонтош ва дурнуш замонави хай сурати дуруш нест не ки мегӯяд ремонт мегӯяд замонавӣ. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад бо нархи 550 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб дора мегӯяд сирочнае бинед маъқултон шуд арзон мекунед. 550 бо муомила дорад. рақамҳои вавилон рақамҳои дастишон WhatsApp марамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон сирочнае қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Заринкӯҳ дӯстони азиз. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки хона коробкаи шкатур монтаж нокарда будай болош пӯшондагӣ аст дӯстони азиз. гирди ванашта одамо зиндагиро нархаш мегӯяд ҳамагӣ 100 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад. ин ҳамин рақамҳои вавилони соҳибшуни нархи хона 100 бо муомила дорад. 6 сотиқ замин аст. дигар маълумот ча нагуфтем. кадомиш буда ки маъқул ва ки дар кор ки бошад марамат занг занед маълумот ча гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Левакан ки сарбанди пешина ҷамоати Истиқлол Туяшта дӯстони азиз Туяшта ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад. 4 дар хона кардагӣ аст. хонаи дуошунаи навае ки ремонтам дорад. 4 дар хона дӯстони азиз ҳастай. хоб барои зистан мегӯяд уже тайёр ҳастай. дуюм ошунаш мегӯяд ремонт кардагӣ нестай. опшин 8 дар хона бошад ҳамаш ремонт кардагӣ нест мегӯяд соҳибуш. 3.5 сотиқ замин аст. гирдаш маҳкам дӯстони азиз варна ҳоҷатхона ҳамаш дуруст ҳастай. ва ивазам мегӯяд карда мешавад ба духонаги квартира аз шаҳр ва ҳамин нархи ҳамин хонаи ҳозира нархаш ҳамагӣ 200 000 сомонӣ аст. бо хай қатиқчон муомила мекунем. рақамҳои соҳибшун аст. мегафон марамат занг занем. ва кадоме ки хонаи фурӯшӣ доред ё ки замин доред квартира доред ё ки ягон чизи дига барои реклама кардан марамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо дора рӯи кунем реклама мекунем. ва касоне ки дар ҳамин навори мо хонаи маъқулиша наёфт, квартира наёфт ё ки замин наёфт дар комментариямон нависед. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки бартон пешкаш кунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон сирочнае қарор дорад дар шаҳри Душанбе наздикии мағозаи 7 ахтар. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ наздикии мағозаи 7 ахтар. якхонага квартира аст ки духонагаш кардагиам дар якум мушина қарор дорад 39 квадрати метр. бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. об свет ҳаст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои замонавӣ дар якум ошона. хона мегӯяд дастирошона фурӯхта мешавад. квартира бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад.
дӯстон аз аниқтараш дар куҷои корвон аста мисол маълумот чахтон мегирем нами рақамҳои мегафони соҳибшинавӣ ва ба хотири меҳнатҳои мо лайкиро фаромӯш намекунем мезанем дар комментарият нависем ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст мо пешкашдор мекунем фақат шумо лайкҳоро занед ва навора то охираш тамошо кунед фақат ки поделиса карданашава видеоро фаромӯш накунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар маҳаллаи Тецда, аниқтараш наздикии литсеи Орионов. Духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 39 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарини замонавӣ евроремонт кардагӣ аст. Кухни, гарнитур, парда ҳамаш дар душаи термос ва плошад мегӯяд 39 квадрат. Квартира мегӯяд дастурош нафурӯхта мешавад бо нархи 310 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. дар пеши хона, пеши дом да мактаб, садик, масҷид, литсей ҳамаш азиз дом мегӯяд 6 ошона аст дар якумаш қарор дорад. Духонага суна азиз, духонага дар якум ошона. хоб прамои рақамҳои мегафони соҳибшина оиди ҳамин квартира ягон маълумот ягон саволои зиёдӣ боша кар шумо фақат занг занед ба шумо маша фаҳмода метиҳам ва арзон мекунам барома. мегзарем ба 12 замини фурӯшӣ. дӯстон азиз замини фурӯшӣ аст ки тарафи райони Ваҳдат гуфтага аст дигар маълумотша нагуфтиянд 7 сотиқ замина ду дархонаи коробка дорад. хоб нархаш мегӯяд 35 000 аст. бо хайхтон маълумотша мепурсен рост дигар маълумотша соҳибаш пурра нагуфта. шаҳри тарафи Душанбе, тарафи Ваҳдат районош гуфтага астон азиз. кадоме ки агар харидори аниқ бошад, агар харидори аниқ сон аст фақат одамони харидор занг занем маълумоташа гиред. шояд мисол ки адреса шумо да пурра гӯям ва нақшам аниқ карда гӯям мо чанд хай ки тонистем хай маълумотша гуфтем ва рақамоша модем барои харидори аниқ метавонед занг занем маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 13 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор пеши бозори Ҳисорда доми 14 ошона сони азиз намедонам 16 бошад 14 аст бо худтон маълумот шавед лифт дорад. духонага квартира аст ки дар 14 ошона қарор дорад 46 квадрати метр. бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтам мегӯяд дорад. дута мегӯяд лифт дорад, ҳар ду лифтош мегӯяд кор мекунанд. шаҳри Ҳисор пеши бозори Ҳисорда сони азиз. нархи квартира ҳамагӣ 240 000 сомон аст. боз мегӯяд муомила мекунем срочна сум дар кора. оиди квартира шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед, ягон саволои зиёдтар боша агар фаҳмида шумо занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунам. ба нақшам арзон аст та ин бори хай лифт пифт дошта лаби роҳ да марама занг занед. ва кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад ё ки замин дорад ё квартира, мошин, ягон техника аппарат марама дар рақамҳои болобудатсон азиз WhatsApp имо кор мекунад. ахираш 20 роитнем мо реклама мекунем. ва кадом то ки хонахар ки бошед дар комментария мо нависед мо дар видеои оянда пешкашдор мекунем ва ин навори имзои мо то видеои оянда.